як программа барои ёфтани прослушка ва муайян кардани скритая камера. ҳар боре ки отел медароям, аввал бо ин программа ман тафтиш мекунам. Нигоҳ кунед, ба ин программа дохил мешавем ва скайнер мегузарем. Нигоҳ кунед, вақте ки ягон чизои магнитӣ, ягон скритая камера бошад, зуд нишон медиҳад ва ҳамин тавр гирду атрофро як давр мезанам. ва як чиз дигар нигоҳ кунед, ин чиз барои ман барои чӣ шубҳанокдов ина, чунки дар бисёр отелҳои Хитой телевизорро яъне светашро канда намешавад, ҳамеша гирон нестад, вале ина инҷо барои ман шубҳанокдов ина, дигар ҷояш не, ина танҳо ҳамин ҷо барои ман шубҳанокдов ва боз ҳамин тавр давр зада мебинем ва барои бехатарӣ албатта маҳкам мекунем ва дил пур аст ки дигар ҳеҷ чиз моро назорат намекунад. барои гирифтани ин программа дар комментария рақами 1 нависед. мо ссилкаашро барои шумо равон мекунем.